Ассалому алейкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Ака чӣ хеле? Сози хубеш? Саломатӣ хуб? Ҳама тинч хуб? Як салом алейкум ки бародарода. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, ширкат шифофармода қарор дорем дар ҳиҷомаи шифофармо. Дига шумо бигӯ. Бародари азиз, хуб гӯш кунед. Лайкот набзанед, комментариҳои хуб бинависонед. Чӣ хеле ки мо дидесем бародаро дар киҷо қарор дорем. Занҳо, бародаро, модаро фарқш нестад. Ҳам барои зан, ҳам барои мард ҳаст ҳиҷома, бародари азиз. Мақсад мехоҳӣ ки ҳиҷома биёй, оилата бигирӣ биёй, марҳамат биёй. Иҷа ҳаст отдельни барои мардҳо шиштан, ҳаст отдельни барои занҳо шиштан. Бародари азиз, мо бисёр гап задем, хеле темамон кардан барои ҳамяне ки чӣ хел бепул, чӣ хели тариф. Бародари азиз, ҳамин масъалае ҳастае ки миёй ҳамин банкаша мегирӣ, тамом медрои табочкада ад души дих мекунӣ, дам мегирӣ, меброи массаж мекунад, хунта мегирад, хушрӯ 100%, ама ҳуюд мета ҷура мезанӣ мера. Агар инсоф дошта бошӣ, виҷдон дошта боша, бародар аташа мақсад гарм мекунӣ. Надошта боша ҳичи, бародари азиз, барое ки суннати расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам и ҳамин хело магия талаб кунӣ, мақсад истикнус кун, ман ба иҷош кор надорам. Яки мардако коршон ҳамия, ҳамин хелиш кардаган. Ҳамин хел аст бародарам. Барои ҳам қадар метонен, марҳамат, любое время биёен. Ҳазрат ҳозир худат гап зана, баъд чизое ки бародари азиз барои худтон дар кор аст, барои оилаотон дар кор аст, бо бародарам иншоалло тавсиятон мета ки чӣ кунем. Иншоаллоҳ ки тамоми дорувои гиёҳия бо метавонӣ ки бо нархи арзон дастрас кунед. Бале, ишон шумти ҳозир худат ана как камера қати гусу то бихавӣ, ишон шумти хушрӯ. Инҷа доруво ҳастанд барои баровардани мӯи сар, барои баровардани риш. Равғани сиҳатдона ҳастай барои тамоми дардҳо. Доруво барои простатит ҳастай, ҷойнамозҳо ҳастанд, ҷойнамози электрони ҳастай. Инҷа падаркҳо барои падару модарҳо ҳастанд. Мақсад дар ин аст ки бародари азиз, шахсоне ки ҳамин масъалаи доруда, ҳамин масъалаҳода чӣ чизи дар кор ки ҳастай, бе изо, бе ягон шарт метавонед ки бинависонидаш. Барои ки чизҳое ҳастанд ки барои занҳо ҳастанд, барои бародаро ҳастанд ки номгир кардан дар кор, ки номгир кардан дар кор нест, ҳама тарафа метавонед ки шумо бинависонед ки мисол бародар ҳамин хел чиз мада дар кор аст. ҳамин хел аст. ё ки мисол барои фалон пӯсти рӯ, ё ки барои намедонам барои тайкаш запхш басач накардан, ҳамин хел аст. метавонед ки бинависонӣ, бародармон сразу мегӯяд ки мисол инамиш барои ҳамиша, инамиш барои ша, барои вес гирифтан мисол доруво дора, барои хароб шудан ҳастай. барои хароб шудан шам. Барои хароб шудан шам ҳастай. метавонед ки муроҷиат кунед, бародари азиз. ана бародари азиз, медроем дар ҳиҷома шуд як бародару магия дар иҷа ҳиҷома кардестай. мисол ина фитабочкаш, бародари азиз, медрои иҷа ҷои массаж куниш, ҷои хунгириш, мақсад ҳама кардада метавонӣ ки ҳаҷара ҳуҷур кунӣ. ола шеринар чӣ хеле? созӣ? зинда ҳастӣ? главное зинда бошӣ, тамом, рӯзиш бахайр. ина михел бародари азиз, ҳам гап гуфтанӯ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. худо нигаҳбонтон бошад.